дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тандиси биринҷии чеҳраи президенти тоҷикистон ба осорхонаи миллӣ супорида шуд. намояндагони тоҷикистон дар Space World 2024 дар Женева иштирок намуданд. ба бунёди коргоҳи коркарди партовҳои истеҳсолӣ санги асос гузошта шуд. танзими ҷашну маъракаҳо кори муҳиму ҳамарӯза аст. тандиси биринҷии чеҳраи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар доираи ҳамоишии наврӯзии корвони шодӣ аз ҷониби Саид Умари Маъсум, ҳунарманди волусалиқа ва ҳайкалтароши маъруфи тоҷик ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тақдим гардида буд, ба осорхонаи миллии тоҷикистон супорида шуд. ҳунарманди хушсалиқаи тоҷик Саид Умари Маъсум ки солиёни дароз дар Олмон ва дигар давлатҳои аврупоӣ кору зиндагӣ менамояд, бо офаридани нимпайкара, ҳайкали комил ва тандису дигар ҳунарҳои зебо симои бисёре аз сиёсатмадорон ва шахсиятҳои маъруфи ҷаҳонро таҷассум намудааст. Саид Умари Маъсум бо ташаббуси худ симои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро офарида, онро шахсан ба президенти мамлакат тақдим намуд. ин тандис аз фулуси биринҷӣ сохта шуда, атрофи он бо нақшҳои гуногуни наботӣ ороиш дода шудааст. дар маркази тандис чеҳраи пешвои муаззами миллат ба шакли барҷаста ва бо санъати баланди ҳунарӣ тасвир гардидааст. дар қисмати поёнии он бо хати ниёгон Эмомалӣ Раҳмон навишта шудааст. ин тӯҳфаи нодир дар асоси дастури роҳбари давлат ба муассисаи давлатии осорхонаи миллии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон супорида шуд. ҳоло ин тӯҳфа дар толори тӯҳфаҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар гӯшаи алоҳида тибқи муқаррароти осорхонавӣ ба маърази тамошо гузошта шудааст. дар шаҳри Женеваи Швейтсария чорабинии сатҳи баланди авиатсионӣ ҷаҳони фазои ҳавоӣ 2024 яъне Airspace World 2024 баргузор гардид ки дар он зиёда аз 7000 мутахассиси барҷастаи соҳа аз 140 давлати ҷаҳон иштирок намуданд. дар чорабинии мазкур директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Аэронавигатсия Лоиқ Бегиҷонзода иштирок карда, Тоҷик Аэронавигатсияро ҳамчун корхонаи таъминкунандаи хизматрасонии аэронавигатсионӣ дар Тоҷикистон муаррифӣ кард. хабар медиҳад Ҳамид Хувар. ҳадафи иштироки намояндагони Тоҷикистон дар ин чорабинӣ бо нуфузи байналмилалӣ табодули таҷриба, баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии аэронавигатсионӣ, амалӣ намудани ҳамкории судманд бо шарикон, дарёфти шарикони нав дар дастрас ва ҷорӣ намудани технология ва низоми нави инноватсионӣ дар пешниҳоди хизматрасонии аэронавигатсионӣ, мутобиқ намудани сатҳу сифати фаъолияти корхона ба талаботи байналмилалии соҳа мебошад. дар шаҳри Консои шаҳри Гулистон ба бунёди коргоҳи коркарди партовҳои истеҳсолии корхонаи муштараки Апрелёвка санги асос гузошта шуд. коргоҳи мазкур ба истиқболи ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ҳамкории корхонаи Апрелёвка ва ҷамъияти саҳмии кушодаи технологии коркард якҷо бо ширкати илмӣ ва истеҳсолии Спирити Федератсияи Россия сохта хоҳад шуд. раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни иштирок дар оғози корҳои бунёдии коргоҳ иброз намуд ки дар вилоят ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои роҳбари давлат ва расидан ба ҳадафи 4 миллӣ саноати кунонии босуръати кишвар тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. иқтидори истеҳсолии коргоҳи навбунёд коркарди то 100 тонна партов дар як соат буда, дар оянда он ба 150-200 тонна расонида хоҳад шуд. дар назар аст ки дар коргоҳ то 150 нафар бо ҷойи корӣ таъмин карданд. рафти иҷрои муқаррароти қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз ибтикороти наҷибу инсонпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст, дар маҷлиси васеи комиссияи доимӣ оид ба танзими анъана ва ҷашну маросим дар назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки доираи васеи аъзоёни комиссияҳои ҷамъиятӣ, раисони ҷамъиятҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр, фаъолон, имом-хатибони масоҷид мавриди баррасӣ қарор гирифт.
ضمن گزارش معاون رئیس کمیسیا اوید ба рафти татбиқи қонуни мазкур ва фаъолияти бахшидин танзими анъана ва ҷашну маросими мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр дар ин самт шунидани фикру мулоҳизаҳои ҳозирин раиси комиссияи доимӣ раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба нуктаҳои асосии суханронии пешвои муаззими миллат дар машварат бо фаъолон ва ходимони дини мамлакат ҷалб намуда онҳоро муваззаф намуд ки барои иҷрои ҳатмии ин қонуни миллӣ зери назорати ҷиддӣ қарор додани баргузории маъракаю маросим ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта пурзёр намудани кори комиссияҳои ҷамъиятӣ оид ба назорат ба иҷрои муқаррароти қонуни мазкур талош варзанд. гуфта шуд ки бо вуҷуди фаъолияти гусурдаи комиссияи доимӣ оид ба танзими анъана ва ҷашну маросим дар назди мақомоти маҳаллӣ баъзе шаҳрвандон дар баргузории маъракаю маросим ба зиёдаравӣ роҳ медиҳанд. дар ислоҳи ин нуқсонҳо баробари аъзоёни комиссияҳои доимию ҷамъиятӣ бояд фаъолон шӯроҳои занон ходимони дин низ фаъол бошанд. дар мавҷ барномаи иттилооти хабар.